соли 1992. ман амрӯз хаку хонава будам. қати акам, додарам ҳар тараф омадан. гурӯҳи наззатиё, ҳамсоёмон, манон омад, мирзоҷон омад, тоҷдин омад, шамсулло омад, смухӯҷа омад. ҳамаш манам ҳамсоёмонай. омад ҳар тараф. дар дасти дуташ хай вай будан, автомат будан. дигар дастҳои ҳамаш ба манамин шоха, бел, инам халаки чизо буданда. ҳау хонава ман будам, акам буд, додарам буд. ин хонава онам буд, янгам буд, хоҳарам буд, додарам буд, ҷиянам буд. ин хонава овардан кашола када. баъд ман акама хез гуфтам, акам хез инҷа отама бисёр азоб додан дошта, манам инҷава бисёр азоб додан дошт. дастошон автомат биро гуфта. хабад акам биромад. акама бисёр азоб дода, манам бари деволба 6 тир задагиям. 6 тир зада. баъд ман инҷа бисёр азоб дода, ғелонда вай кунонда, ойнои болошома майда майда кадагиям. хабад отама паронда. баъди отама парондан хонава даромада онама, янгама, хоҳарама, додарама ҳамаша вай кадан. баъд усва унҷава акама куштагӣ. ӯ парава. баъд вақте ки акам гурехтан ба якташ гирехта истода биқапиш гуфтагишва ақафош зада. баъд парондан. ана ӯ янгаи калонима қати сегӯйда каш хони худаш ба кушта алоб сар додагӣ. баъд мо биромадем инҷава уже гӯш ҳама кар шудамон. биромадем ки инҷа отам ховшидагӣ буда. дига уже ҳамаш баъди ҳам як бор задама мурдагиан ҳамаш.